ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахш ТЖ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12 хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем ки хонаҳои арзон ва квартираҳои фурӯшӣ аз шаҳри Душанбе ва аз дигар шаҳрҳо ҳастанд ки пешкаши мо карданд ки мо баҳри шумо омода карда ба шумо пешкаш мекунем. дӯстон, хоб видеонавора дӯстон то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартираҳо дар кора. Мо дар видеои оянда гуфтагитонро ба шумо ҷудо карда пешкаш мекунем. агар шумо ҳам хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин чизе ки барои реклама, барои фурӯхтан дорем, метавонем ки дар номераи имо ба ҳасаб роӣ кунем. мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. курси имрӯза дар рӯи экран аст. дӯстони азиз, бинед ва видеонавора сар мекунем, то охираш тамошо кунем ва видеонавори моро дар имо ба ҳасабтон подлиса кунем. марҳамат, рафтем. Якум хонаи фурӯшӣ. Якум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар райони Сино, баъди пости чорякорон гуфтагӣ аст соҳибшон. шаҳри Душанбе, райони Сино, баъди пушти пости чорякорон пеши магазини Билол. ҳамагӣ 8 шотиқ замин масоҳат дорад ки 10 дар хона кардагӣ тайёр дорад ки хона мегӯяд бениҳоят кушо ва 10 дар хона дорад. 5 намуд мегӯяд ватапровод об дорад, мегӯяд обҳои шаҳрӣ, 5та ватапроводҳои мисол ҳамин чизҳои шаҳрӣ об задага пастяни об ҳастае. хоб светам пастяни ҳаста, мега якта калидори 20 метра ва якта дига веранти дароз мегӯяд соҳибшон. ошхона баня ҳаста дуруни хонада ва ҳастай бо дар рӯи ҳавлӣ поёни хонада ҳаста. дӯстони азиз, ки ҳам дарунӣ ҳам берунӣ кухни отделни ҳастай рӯи ҳавлӣ бетон кардагӣ. ҳуҷҷатҳои хона мега 100%. дута даврӯзаи калон дора, мега ҷои мошиндарорӣ ва ҳастай бо азпоёншам ҳастай. даврӯза аз болои хона ва аз поёни хонам аз ду тараф даврӯза доранд. дар дуруни хона термис ҳастай, кондитсионер ҳастай, қатишон метиҳанд. дар пеши хона мегӯяд нонбои хона ҳастай, сартарошхона, дута супермаркет ва якта магазин, медпункт, мактаб, масҷид мегӯяд ҳамаш дар пушти хона мега соҳибшон. гирди хона ҳавлӣ ҳамаш маҳкам, рӯи ҳавлӣ бетон, ремонтҳои ҳар як кадоми хонаҳо ремонт кардаги ҳастанд. ҳуҷҷатҳошам 100% омода ва тайёр аст. срочно мегӯяд мефурӯшем бо нархи $55 бо арзонтар мешавад, ё ки ба ягон якхонага мегӯяд аз шаҳри ҳисор боша алиш мекунем. кадоми сумката мегӯяд $55. арзонтар мешавад. рақамҳо мегафон шонкор мегӯяд. марҳамат, дигар маълумоти пурраша гирем. дуюм эълони имрӯза аст. баъдро Mercedes Benz сечка аст ки алиши аст бо замин хона категорияи ҳамаша ба шумо мефаҳмонем. Mercedes Benz C-Class баъдро сечка полобъёмни соли барои 6 1994 бензин газ ҳардуш кор мекунад. моторуш 1.8 литре. коробкаш механика сазистани мошин мегӯяд беҳтари родной краска серебези 4 диска ва 4 балони 80% электропакет полобъёмни родной краска серебристи. мошин мегӯяд 100% нахада умуман мегӯяд задагӣ пуштагӣ надорад. ин мошин дар шаҳри ваҳдат қарор дорад, ё ки ба ягон замин ё ки хона боша мега алиш мекунем. замин мега аз ҷое ки набоша варианти худтона пешниҳод кунен кадомиша худчон агар маъқул кунанд. кадоми агар сумкати мегирад мега 42000 сомони аст бадрон бо арзонам мешавад. асосӣ мегад фақат замин кати мега алиш мекунем. варианти худтона дар рақамҳошон пешниҳод кунен. рақамҳошон мегафон кор мекунад ва ватсапам пайваст доранд. дӯстони азиз, агар шумо ҳамхали рекламаҳо, хона, замин, мошин чизе ки барои фурӯхтан, барои алиш кардан дошта бошед, инам хеле сурат маълумот ҷорӣ кунен. мо дар видеои оянда фурӯшда эълонда мегузорем. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон, дар территорияи Россия аст ки Московский област, город Саратов гуфтагӣ аст. села Мобилевка, Роминская район, яъне ки ай Москва хеле болотар аст. Московский област. ҳамагӣ 93 сотиқ замин аст ки документалӣ боз дар пеши хона мега 2 гектар дига замин ҳам аст. ваяшам қатиш метиҳанд, яъне ки барои ягон парнинг мекунед чизе кунен, яъне бо 2 гектар дига заминам дорад. ғайраи 93 сотиқ замин ва 3 дар дига хона кардагӣ тайёр аст. баъдо якта калидору веран, ошхона, баня ва обсвет ва газам дорад. гирди хона маҳкам, ҳамаи шароитош мояс аст. даруни хонаҳо ремонт дорад, ҳамаш қоидавӣ, ҳама чиз қатиша мисол ҳисоб мекунем. ин хона баъдро асосан вариантҳои алиши катия мегӯяд соҳибшон. хайҳози ҳамаша ба шумо мефаҳмонем. дар пеши хона мегӯяд наздик мактаб, садик, мағоза чизе ки лозим аст мегӯяд дар наздикиша. гирди хона маҳкам, ҳамаи шароитош муҳайя ҳастай.
вариантҳои алиши ҳастанд мега ягон квартираҳои асри душанбе бошад мега якхонагай духонагай сехонагай ё ки ягон заминам бошад мега алиш мекунем агар хонаи дошта бошад хонам дошта бошад вариантҳои хона пешниҳод кунем асоси бадро фақат ба квартира гуфтага ҳастад агар кадоме ки сумкати мегирад сумкати мега нархаш бо маслиҳат яъне инаша қадитон бо телефон гап мезанем мепурсем барои гражданство гирифтан мега хело мувофиқа мега ҳамин соҳибшон ин як бародар тоҷики хумона мега барои гражданство гирифтан яъне мешава мега соҳибшон ҳамаи шаритош муҳайё ҳастад нархи хона мега бо маслиҳат кадоме ки алиш мекуна ба квартираҳои навастройкаи тайёра аз сератҳои душанбе ё ки заминаи хона ҳам бошад мешавад рақамҳои тоҷикистон кор мекунад ва рақамҳои россияшон ҳардушон кор мекунад марҳамат хай маълумоти аниқ ва пурдаша аз соҳибашон гирен барои гражданство яъне ки осонак марҳамат тамос гирен хонаи фурӯши назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон ҳаста аз ноҳияи Данғара ҳастае ки дар деҳаи Булиён гуфтага ҳастае соҳибшон ноҳияи Данғара Булиёнӣ гуфтага ҳастае соҳибшон хай кадометон агар нафаҳмида бошен занг зада мепурсед ҷои бениҳоят мега хубае ҳамагӣ мега 10 сотиқ замин дорад мега соҳибшон 4 хона кардага ба дурон 2 дар хонаш мега ремонтҳои замонавӣ кардагӣ ва 2 дар дига хонаи зимистона мега ремонтош средняй ҳозир дарониҳои хонара ҳамаша суратоша қатъи чиёш нишон метиҳем об светаш мега ҳаста бадо дар наздикиш мегад магазин мактаб хоб хело наздика мегад Булиён мегад пеши магазини якум роҳ мегад соҳибшон якта калидор мега дорад отделни ва дурониҳои хонаша мегад ремонтҳои замонави кардага ҳастае ошхона баня ҳамашон отделна аловхона кухни анҷомхона дорад ва оғула мегад барои ҷои гов нигоҳ кардан хеле ҳаст яъне ки асосан инҷа барои ҷои гов нигоҳ кардан бадорон хеле ҷои хуб астае ҳамин камтарак проблемаш ҳамине ки обуш камтарак мегад болотар астае мисол обуш ҳамин хе чӣ доштае хайбу аниқ кардан мегирад свед астае яъне ки обуш мега камтар камбудиш ҳамин масъалаи об астае як бор дига аниқ кардан гирем барои ҷои гов мол нигоҳ кардан бениҳоят ҷои хуб астае гирди хонаҳо ҳамашон яъне ки мисол маҳкам бадорон хона хай тайёра барои зиндагӣ хай хоҳем бо камтар расход мекунем ҳамагӣ бо нархи 150 000 сомонӣ бо арзон мешавад ҳуҷҷатош 100% марҳамат занг занед квартираи фурӯшии навбатӣ аст бадрон қарор дорад дар шаҳри Турсунзода дар Регар 4 микрорайон гуфтага ҳастае соҳибшон доми 8 ошӯна бадрон шаҳри Турсунзода Регар 4 микрорайон якхонага квартира ҳастае ки дар 3 ошӯна қарор дорад доми 8 ошӯнаи 44 квадрати метр бадрон якхонага не ки калонае ки дарони хона мегад 6 ба чанда мега соҳибшон дарош яъне ки калонаги духонага яъне ки якхонага ҳамин хел проектша мондагиам якта калидор мегад отделни ва ошхона баня кухни мега ҳамашон отделни бадро яъне ки кухни отделни ванна отделни ва ҳоҷатхона отделни ҳамаш отделни мега соҳибшон ҳуҷҷатҳои хона мега 100% мега тайёра ва ремонти замонавӣ кардагия мега соҳибшон инами хел ҳамаш тайёрае медарои зиндагӣ мекунӣ бе ягон камбудӣ дастроша мегад мефурӯшад бо нархи 190 000 сомонӣ бадрон бо арзон муомилаи хуб кардан метиҳад мега соҳибшон ина рақамҳо расияшон кор мегад дар ин рақамҳошон имо ватсап пайваст дорад ремонти замонавӣ ҳамаш 100% ҷои беҳтария мегад ҳамаи чизои лозимӣ ҳамин хел мисол мағоза пағоза ҳамаш наздик астае доми 8 ошӯна якхонага 3 ошӯна бадрон 44 квадрати метр одамоне ки меган наличи мегирам мега бо арзонтар мекунем хай марҳамат дига маълумотша гирем дӯстони азиз фақат лайкотонро фаромӯш накунед навори моро дар васаимотон подписааш кунед шашум хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ аст дӯстон бозаса аз территорияи Данғара астае ки дар Дурахшон гуфтага астае соҳибшон ноҳияи Данғара Дурахшон яками хел маълумотша настига астае кадометон агар нафаҳме бо дигар маълумотша пурсида мегирем ҳамагӣ 8 сотиқ замин маҳсул дорад ки 14 хона кардага бадрон якта калидор ошхона баня кухни 2 дар хонаш мега уже тайёра барои зиндагӣ кардан хона мега сертификат дорад ва қароршам буромадагами қарорам дорад дарахтони навниҳол гирдаш маҳкам як дулани дига мегад шебенам дорад як дулан бадрон шебен дорад ва ҷои навес барои таги инҷада мисол барои мошин мондан бениҳоят ҷои хуб проектҳои нав кардагӣ даврӯзаи нав треза ма часпондагӣ шкатур монтаж свет гузарондага бадрон лаби роҳда ҳамагӣ мефурӯшад мега бо нархи 170 000 сомонӣ бадрон бо арзонам мешавад ё ки ба ягон квартира мега алиш мекунем ягон вариантҳои дига хе хона боша мега ё квартира боша алиш мекунем кадоми сумкато мега 170 000 сомонӣ бо муомилаам дорад 2 та рақама ҳад рақамошон кор мекунад марҳамат занг занед
дӯстони азиз мегзарем ба қисми квартираҳои фурӯшӣ. Квартираи фурӯшии навбатӣ аст аз территорияи Душанбе аст ки дар ноҳияи Шоҳмансур дар Док гуфтага аст соҳибшон. ноҳияи Шоҳмансур дар Док. Сехонага квартира аст бадрон ки дар 4 мошина қарор дорад. 50 квадрати метр бо обсои таъмин аст. ошхона, баня, кухня, термис дорад. ремонти хона бадрон на зури на безиве ки ремонти средни яъне ки мобайн ремонташ барои зиндагӣ кардан мешавад. ҳамаи шароитҳои зиндагӣ лаби роҳ даст бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ. маълумотҳои аниқ ва пурраша як бор дига аз соҳибашон мегирен. нархи квартира мега 360 000 сомонӣ аст бардорон бо арзон муомилаи хубам мешавад мега соҳибшон. шаҳри Дусанбе ноҳияи Шоҳмансур Док мега соҳибшон. марҳамат хай дигар маълумоти пурраша аз рақамҳои поёмода ва видео аст гирем. агар шумо дар бардорам хали квартираҳои фурӯшӣ хона замин мошин чизе ки бошад роя кунед мо намехи фурӯшда рекоманда мегузорем. квартираи фурӯшии навбатӣ аст бадрон ҳаста инаш аз территорияи шаҳри Бохтар аст ки дар бадрон пеши Кургавой яъне ки пеши меҳмонхонаи Рамзда Кургавой беҳад ҷои хубе ки сентри шаҳри Бохтар. хоб инашам сехонага квартира аст ки дар сеи мошина қарор дорад. 46 квадрати метр бо обсои таъмин аст. ошхона, баня, кухня дорад. доми 74 квартираи 17. дар дуруни хона мегад кухня, гарнитур, термис ва обсвечам аст мега соҳибшон бо моторам мега часпондага яъне ки мисол мотор об мебурад. қатъи мисол квартира шкаф, стенка ҳамин хел чизом аст. инашам қатъи стиральни машина ҳамин хел чӯра метия кухня, гарнитур, термис, стиральни машина ва дигар чизош барадор ҳамин хел чизом дорад. мисол ошхона банямаш қоидавӣ пеши остановка мисол пеши компания Мегафон ва Кургавой бениҳоят ҷои хуб хай таъриф намекунем. нархи квартира мега 240 000 сомонӣ аст бадрон бо арзонам мешавад. ремонт мега кадаги аст хай намехел сайстене медори зиндагӣ мегирем сехона квартира ҳамаш тайёр 240 000 сомонӣ. ина рақамошо насигаст кадоми шумо харидорен дигар маълумотша гирен. квартираи фурӯшии навбатӣ аст бадрон инашаста аз территорияи Душанбе аст ки дар райони Сино гуфтага аст соҳибшон. маълумотҳои пурра ва аниқташа мегирен. ноҳияи Сино Гипразе пеши заправкаи Фароз гуфтага аст соҳибшон. духонага квартира бадрон дар 9 мошина қарор дорад. 59 квадрати метр бо обсои таъмин аст. ошхона, баня, кухня, термис дорад. хона мегад бо ҳамаи чизи чораш мегад фурӯхта мешавад бадрон яъне ки духонагаи 59 квадрати метр обсвет мега доимӣ ҳаст медори зиндагӣ мекунӣ. агар мега хона ҳам боша мегад ба хона мега алиш мекунем вариантҳои худтона пешниҳод кунем фақат одамони мехаридагиё ки ягон хона мега территорияи Душанбе заминӣ ҳамин хел маълумото ҳастай. ремонти нав кардага аст бо ҳамаи чизи чораш. нархи квартира мега 290 000 сомонӣ аст бадрон бо арзонам мешавад мегад бо ҳамаи чизи чораш мега соҳибшон. як бор дига маълумоти пурраша аз соҳибашон гирен. квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстони азиз инашам аст аз территорияи Душанбе аст ки пойтахт дар Зарнисор пеши таксиҳои Регар ва шаҳри нав гуфтага аст соҳибшон. дом мега лаби роҳи Калонда. хоб духонага квартира аст бадрон ки дар 8 мошина қарор дорад. 43 квадрати метр бо обсои таъмин аст. ошхона, баня, кухня, термис ҳаст. ремонти замонавӣ 8 мошина 43 квадрати метр яъне ки духонага квартира лаби роҳ да мега таксиҳои Рега шаҳри нав ҳамаш ҳамҷада бадрон ҷои хуба мега. ҳуҷҷатҳои хона мега 100% мега ремонти хона замонавӣ ҳамагӣ бо нархи 275 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. бо мегад арзонам кадом метия мега муомилаи хуб дорад. кадоми шумо ки агар харидори аниқ боша бадрон рақамошон Мегафон аст кор мекунад маълумотҳои аниқша ва пурраша аз соҳибашо мегирем. аз шумо боварӣ дорем ки лайкотонро фаромӯш намекунем мегузорем ва навори моро чизе ки дорен ватсапа имоҳа ютуба чизе ки дорен ҳамин силкаша падиса кунем. раҳмат барои дастгирии ҳаматон бардорон. квартираи фурӯшии навбатӣ аст бадрон боз аст аз шаҳри Бохтар аст ки шаҳри Қурғонтепа дар 14 микрорайон пеши масҷид гуфтага аст соҳибшон. сехонага квартира аст бадрон дар 1 мошина қарор дорад. 54 квадрати метр бо обсвои таъмин аст. ошхона, баня, кухня дорад. аз ду тараф мега агарод дора мега агародшам қатиш хушра мега соҳибшон ҳамаи шароитош мегад муҳайё аст бадрон чихак дидесен. ошхона, баня, кухня ҳастай назди масҷиди 14 ҳамин хел ду тарафаш мегад агародшам дора мегад мисол дар ҳамин квартира қинна.
агар квартира мега бе чизи чора мега агар харам мега бо нархи 280,000 сомонӣ. Агар мега ҳама чизшо мега бития мегад нархаш мега 300,000 сомонӣ аст. Арзон мешавад. Бе чизи чора бардор 280 ба чизи чора мегад нархаш 300,000 сомонӣ. Кадоме ки мехара мега ҳар ду вариантош кадом мега бо арзон кадом метиҳ хай намҷа бо мисол маълумоти пураша аз рақамҳои поёнбудашон гирен мега соҳибшон дастрос мега соҳиб бош. дӯстони азиз, агар шумо дар махалли квартираҳои фурӯшӣ хона замин мошин ягон техника чизе ки барои фурӯхтан бошад инамхе сурат маълумотро шумо рӯй кунед мо фурӯшда рекламада албатта мегузорем. хоб ин бод 12 хонаи фурӯшии мо. То видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.